اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати телефонӣ ҳисоботи раисони ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод муқимӣ Раҳимҷон ва Фақирзода Қадрдинро вобаста ба оқибатҳои заминларза шуниданд. тавре маълум гардид, дар заминларзае ки субҳи имрӯз рух дод, манзилҳои истиқоматӣ хароб шуда боиси талафоти ҷонии 4 нафар аз ҷумла 2 кӯдак гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, раисони ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод супориш доданд, ки ҳар чӣ зудтар барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ ва расонидани кӯмак ба оилаҳои зарардида чораҷӯӣ намоянд. комиссияи ҳукуматӣ ба таври фаврӣ дар маҳалли ҳодиса корҳои бартарафсозиро оғоз кард. طبق اطلاع مرکز زلزله‌سنجی اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان، زلزله ساعت 7:14 وقت محلی 20 کیلومتر در نزدیکی مرکز ناحیه رشت در چقوری 10 کیلومتر به وقوع پیوسته، قوای آن با 5.9 بال از روی جدول ریختر برابر بود. جنبش زمین در کشورهای همسایه نیز احساس گردید.